Rahim Production. салом ҳамватанони азиз, дӯстон ва муҳоҷирони меҳнатӣ. чаро муҳоҷирони меҳнатӣ гуфтам? ба хотире ки тамошобини ҳамешагии мо муҳоҷирони меҳнатӣ ҳастанд, хоҳарону бародарон ва модароне ки дур аз ватан кору зиндагӣ мекунанд. дӯстони азиз, ба ҳамаи шумо маълум аст ки баъди чанд рӯз фасли зимистон моро тарк мегӯяд ва пушти дарамон баҳори нозанин аст. фасли баҳор, омади наврӯз ва рӯзи модар ба ҳама модарони азиз, ба ҳама ҳамватанони бисёр меҳрубонам муборак бошад. сомонаи Rahim Production дар YouTube тасмим гирифтааст ки бахшида ба рӯзи модар ва наврӯзи оламафрӯз саҳнаҳои тарбиявӣ ва филмҳои кӯтоҳмуддатро омодаву пешкаши шумо азизони дил бигардонад. агар ҳар нафари шумо истеъдоди хуби нақшофарӣ доред ва ё истеъдоди навозандагӣ ва ё сарояндагӣ доред, метавонед ки ба мо муроҷиат кунед ва дар саҳнаҳои мо нақш офаред. медонам тоҷикистон ҳазорон ҳазор бонувону ҷавонони ҳунарманду боистеъдод дорад ки ҳунари онҳо, истеъдоди онҳо пушти парда мондааст. фурсати хубест барои муаррифии худ ва муаррифии ҳунару истеъдодатон. биёед ва бо мо ҳамкорӣ кунед. дар саҳнаҳои мо ҳунару истеъдоди навозандагӣ, нақшофарӣ ва сарояндагиатонро муаррифӣ бисозед. пас ин имконияти хуб аст барои шумо. биёед ва чеҳраи худро тариқи синамо, тариқи саҳифаҳои интернетӣ бубинед. моро ҳамроҳ бошед. мо ҳамеша бо шумоем ва тамоми кӯшишҳову заҳматҳои мо ба хотири шумо аст. тамошобинони иззатманд, мегӯянд ки сухан аз забони луқмон хуш аст. пас биёед аз забони худи Rahim Production мешунавем ки мақсад аз ин таснимаш чӣ аст. дару барои мо аст Rahim Production. даъваташ месозем. хуб, фикр мекунам ки тамошобинони азизи мо бисёр кунҷков ҳастанд ва мехоҳанд ки бидонанд мақсади шумо чӣ аст. яъне чаро тасмим гирифтед ки маҳз филмҳову саҳнаҳои тарбиявиро пешкаши тамошобини азиз бигардонам. ташаккури зиёд апаҷони азиз ки пеш аз ҳама ба кулли мардуми тоҷикистон ва ба кулли ғариббачаҳо, ғарибдухтаро ва новобаста мардуми тоҷик ки дар кадом шаҳру диёре ҳастанд саломи худро мерасонам ва аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ва миннатдорӣ менамоям ки сухани маро рад накардед, дар барномаи мо иштирок кардед ва сабаби тасмим гирифтани ман аз чунин барномаҳо дар он аст ки ҳаст нафароне ки лаёқат доранд, мисол истеъдод доранд, ягон нафаре нест ки дастгирӣ кунад. аввалин хоҳиши дили ман дастгирӣ кардани чунин нафарҳо ҳаст, чунки мо низ ҳамин рӯзора дидагием ҳаст нафарҳое буданд дастгирӣ кардан, нафарҳое буданд ки дастгирӣ накардан. ба ҳама шукр ки ба ин рӯз расидем. хостем ки ҳамин барномаро бо шумо гузаронем ва даъват кунем дар филмҳои навбатӣ мо иштирок кунад. ва дӯстони азиз, мо ҳамроҳи апаи меҳрафрӯз тасмим гирифтем ки то 8 март як филми тарбиявии хубе барои шумо, барои рӯзи модарон ки рӯзи беҳтарин аст ки барои ҳар яки мо модар қадри баланд дорад, як филми беҳтарин барои шумо пешниҳод кунем ва иншаалло боварӣ дорам ки ба ҳар яки шумо писанд меояд. ҳамкорӣ мо ҳамроҳи апаи азиз шурӯъ мешавад ва ҳар навигариҳое ки мехоҳед тамошо кунед аз саҳифаи мо, аз сомонаи мо метавонед ки дастрас кунед. ва ногуфта намонад ки апаи азизи ман дар сомонаи YouTube сайти хича кушодагиай бо номи Идрис Борис, бо номи Борис. мо силкаира дар таи комментария мемонем. метавонед ки дар сайти апаи азизи ман дар омада подписатсия кунед, обуна шавед ва иншоалло ки барномаҳои беҳтарин дорад. ва чизи бале тамошобини азиз, умед мебандам ки шумо мунтазир ҳастед, мунтазир мемонед ва бесаброна интизорӣ мекашед ки филми кӯтоҳмуддату тарбиявии ману Rahim Production чӣ гуна хоҳад буд. албатта ки он манфиатбахш аст. он метавонад ки тамошобинро тарбия бикунад, ба як роҳи дуруст бибарад ва ин маҳз ба хотири модарони азизу меҳрубонанд ки онҳо барои мо шумо чӣ қадар заҳмат мекашанд, чӣ қадар меҳнат мекунанд, хуни ҷигар мехӯранд ва мо шуморо ба ин рӯзҳо мерасонанд. ҳамин тавр не? албатта апаи азиз, бо боқимондаша дӯстои азиз метавонам ки қурраашро аз сайт тамошо кунам. Rahim Production ҳамеша бо шумост. шумо низ бо ӯ бошед, ҳамроҳ бошед, ҳамқадамаш бошед ва дастгирияш бикунед. ташаккури зиёд.
ташаккур ба ҳамаи шумо ки дар бари ма ҳастен, ҳамроҳи ма ҳастен. Ташаккур ба шумо апай азизам. Худо нигаҳбон то барномаҳои оянда ва кастингро фаромӯш накунед. Ҳамаи шуморо даъват мекунем. Телефон барои тамос 905 33 64 42 ва дар таи комментария ва дар таи навор монда мешавад.